ассалому алейкум бинандагони азиз. Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ин лаҳза тасмим гирифтааст ки барномаи иттилооти набзи донишгоҳро бо тозатарин хабарҳои дохили донишгоҳӣ манзури шумо намояд. ҷомеаи меҳнатӣ ва устодону муҳассилини донишгоҳ моҳи апрели соли равонро бо дастовардҳои тоза ва ҷолиби диққат сипарӣ намуданд ки ин лаҳза шуморо бо муҳимтарин рӯйдодҳои он ошно месозем. дар барнома бо шумо Самизода Тахмина. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Конференсияи илмии назариявии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони об ва истифодаи он мушкилоти глобалии замони муосир. Мулоқот бо аъзоёни фаъоли ҳизби халқи демократии Тоҷикистон. Конференсияи илмӣ бахшида ба 140-солагии Садриддин Айнӣ. Таҷлили рӯзи пойтахт дар донишгоҳ. Намоишгоҳи донишгоҳҳои Федератсияи Русия дар донишгоҳ. Конференсияи илмии амалии вилоятӣ таҳти унвони Тоҷикистон сарзамини биҳиштосо. Шартномаи нави ҳамкорӣ бо донишгоҳ. Вохӯрии муфид бо сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Қудратулло Назарзода. Шаҳодатнома ба хатмкунандагони курсҳои забономӯзӣ. Ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ дар донишгоҳ. Дастоварди варзишгари мо. дар донишгоҳ бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 конференсияи илмии назариявии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони об ва истифодаи он мушкилоти глобалии замони муосир бо иштироки васеи олимону мутахассисони соҳа доир гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба нахуст гузориши барнома. дар конференсия намояндагон аз мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Суғд, вазорати энергетика ва захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази мониторинги пиряхҳои Институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экология Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати таҳсилоти олии касбӣ ва баъдидипломии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаҳои таҳсилоти олии касбии мамлакат иштирок доштанд. дар ҷаласаи ифтитоҳӣ ректори донишгоҳ профессор Муъмин Шарифзода ба сухан баромада меҳмононро хайрамақдам гуфт ва аз ҳалли мушкилоти оби нӯшиданӣ, таъминоти мардуми сайёра бо об, муҳофизат ва истифодаи самараноки он аз ибтидои асри 21 бо мақсади истифодаи оқилона ва тоза нигоҳ доштани об ҳамчун манбаи рушди устувор аз минбарҳои бонуфузи ҷаҳонӣ суханронии пешвои миллат оид ба роҳҳои ҳалли оби ошомиданӣ ва пазируфтани ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳарф зад. Назира Ғаффорӣ, муовини раиси вилояти Суғд, зимни баромадаш изҳор дошт ки аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид эълон гардидани 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 падидаи муҳим буда ба ҳалли мушкилоти мавҷудаи ҷомеаи ҷаҳонӣ, рушду нумӯи иқтисодиёту иҷтимоиёт, ободию шукуфои табиат равона шудааст ва дар таърихи башарият ташаббускорӣ ин иқдоми наҷиб бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад шуд. Номзади илмҳои техникӣ Қодир Алиев дар мавзӯи аҳамияти ҷаҳонии ташаббуси пешвои миллат Эмомалӣ-Раҳмон об барои рушди устувор, профессор Абдулҳамид Қайюмов оид ба омӯзиши пиряхҳо дар раванди таҷдиди 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, номзади илмҳои техникӣ Анвар Қодиров таҳти унвони масъалаҳои истифодаи оқилонаи захираи обӣ дар Осиёи марказӣ, профессор Нуралӣ Шоҳиён дар мавзӯи Эмомалӣ-Раҳмон асосгузори иқдомҳои байналмилалӣ марбут ба мушкилоти об дар асри 21 маърузаҳои илмӣ намуданд. Нимаи дуюми рӯз аз рӯи 6 бахш нақши пешвои миллат Эмомалӣ-Раҳмон дар ҳалли масоили глобалии об, асосҳои меъёрии ҳуқуқӣ доир ба масъалаи об ва истифодаи оқилонаи он, захираҳои гидроэнергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун омили муҳими рушди босуботи иқтисодиёти кишвар, об ва масъалаҳои экологии он, об неъмати бебаҳо ва манбаи ҳаёт, дипломатияи об, самти афзалиятноки сиёсати байналмилалии Тоҷикистон. Конференсияи кории худро идома дод. Дар маҷмӯъ зиёда аз 100 маърузаву гузоришоти илмӣ роҷеъ ба масоили об мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Баргузории ҳамоиши ҷумҳуриявӣ дар донишгоҳу ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ташаббусҳои созандаи пешвои миллат марбут ба масъалаҳои оби тоза, дарки амиқи аҳамияти об барои рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, ҳифзи муҳити зист ва таъмини сулҳу субот заминаи воқеъ мегузорад. баромади тамоми намояндаҳое ки аз
дуру наздик дар инҷо омода буданд дар бораи он гуфтанд ки моҳияти таҷдиди 10 солаи об барои рушди устувор яке сари вақтӣ мешавад барои он ки масъалаи норасоӣ ва яки масъалаи ноақилона истифода бурдани об яке масъалаҳои имрӯза мешавад ва дар ин раванд инчунин масъалаи омӯзиши захираҳои об яъне ки роҳ овардан ба омӯзиши махзани он яъне пиряхҳо буд ки ин пиряхҳо яке аз махзанҳои асосии осиёи марказӣ ба ҳисоб мераванд 60% обҳои амударё дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ташкил мешаванд. Барои ҳамин ҳам ҷаноби олӣ қайд намуданд ки ташкил намудани маркази омӯзиши пиряхҳо яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. албатта имрӯзҳо он муаммоҳои глобалие ки дар ҷаҳон вуҷуд доранду барои ҳалли онҳо тамоми кишварҳои ҷаҳон кӯшиш мекунанд. Дар қатори онҳо муаммои оби ошомидани низ ҷой дорад. устод лоиқ шералӣ гуфтанд тамоми мардуми шодоби олам ташна мемиранд, барои ҳар кафи оби равон шукрона бояд кард. албатта об сарчашмаи ҳаёт, мӯъҷизаи беҳамтои табиат ва яке аз 4 унсури ҳаёт ба шумор меравад. дар донишгоҳ баҳри иҷрои тадбирҳои протоколи рақами 8 ҷаласаи машваратии назди раиси шаҳри Хуҷанд аз 26 феврали соли 2018 оид ба пешгириҳои ҳодисаҳои номатлуби экстремизму терроризм бо раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Маликисломӣ вохӯрии судманд баргузор гардид. гузориши навбатии барнома дар ин бора. ректори донишгоҳ профессор Мӯмин Шарифзода ба вохӯрии ҳусни ифтитоҳ бахшида ҳозиринро бо муҳтавои барномаи машварат шинос намуд. ҳамзамон зикр дошт ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳояшон борҳо аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилотҳои бонуфузи байналмилалӣ таъкид менамояд ки Тоҷикистон ва тоҷикистониён дар ҳама давру замони давлатдорияшон зидди зуҳуроти терроризм ва экстремизм буданд ва ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ дар самти мубориза бар зидди зуҳуроти терроризм ва экстремизм чун як иштирокчии фаъол мешиносанд ва арзёбӣ мекунанд. раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Маликисломӣ зимни баромади хеш қайд намуд ки яке аз масъалаҳои муҳим ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҷумҳурии моро низ ба ташвиш овардааст терроризм ва ифротгароӣ мебошад. сипас капитани милитсия Шараф Ҷабборов дар масъалаи бартараф кардани сабабу шароитҳое ки ба содир намудани ин гуна ҷиноятҳо оварда мерасонад маърӯза намуда зикр кард ки экстремизм ва терроризм аз мафҳумҳоест ки дар дунёи имрӯза вирди забони ҳама шудааст ва ин ду мафҳум ба ҳам пайваста мебошад. дар охир ректори донишгоҳ профессор Мӯмин Шарифзода ба меҳмонон ҷиҳати иштирок ва суханронияшон изҳори миннатдорӣ намуда ба чорабинӣ ҳусни анҷом бахшид. поягузори адабиёти муосири тоҷик, академик ва аввалин президенти Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, нахуст қаҳрамони Тоҷикистон Садриддин Саидмуродзода Айнӣ аз шумораи фархехтагони камшуморест ки бо кору пайкораш эҳё ва бақои миллати худро таъмин кардааст. Бахшида ба 140-солагии ин шахси таърихӣ қаҳрамони Тоҷикистон Садриддин Айнӣ дар донишгоҳ конференсияи илмӣ таҳти унвони Садриддин Айнӣ мутафаккир, маорифпарвар ва олими барҷаста бо иштироки васеи олимону донишҷӯён баргузор гардид. гузориши навбатии барнома мавзӯъро идома медиҳад. конференсияро муовини ректор оид ба корҳои илм ва инноватсия профессор Номонҷон Ғаффоров оғоз бахшида иброз дошт ки сардафтари адабиёти асри 20 устод Айнӣ аввалин адибе ки дар эҷодиёташ ҳаёти воқеии мардумро ошкор тасвир намуда чун асосгузори адабиёти реалистии тоҷик шинохта шудааст. тибқи барнома мудири кафедраи забони тоҷикӣ доцент Аслам Каримов дар мавзӯи партаве дар ҷаҳони маърифат, профессор Туғрал Шокиров таҳти унвони асилвожаҳои тоҷикӣ дар луғати нимтафсилии тоҷикӣ барои забони адабии тоҷикӣ устод Садриддин Айнӣ ва сармуаллими кафедраи забони тоҷикӣ Абдухолиқ Мирниёзов бобати шарҳи мусбати замон дар ҷаллодони Бухоро маърӯза намуданд. устод Садриддин Айнӣ ҳамчун сардафтари адабиёти асри 20 чун аввалин адибе ки дар эҷодиёташ ҳаёти воқеии мардумро ошкоро тасвир менамояд, чун асосгузори адабиёти реалистии тоҷик шинохта шудааст. ӯ бештар ба ҷанри публitsистика низ муроҷиат намуда нисбат ба ҳаводиси мухталифи давронаш озодона таълифот намудааст. асосан мақолаҳои публitsистии устод
در نخستین مطبوعات سویتی تاجیک مجله هفته‌ای شورای انقلاب که در سمرقند از سال 1919 تا سال 1921 برآمده است و در روزنامه آواز تاجیک منتشر شدند. профессор Тугралхон Шокиров зимни маърӯзаи хеш иброз дошт ки ҳар як асари адабиву илмӣ ва таърихӣ ин устоди сухан таърихи дин маданият расму суннати халқиву миллӣ саҳифаҳои тозаеро дар таърихи адабиёт мекушояд. мавсуф бо овардани далелҳои мушаххас аз луғати нимтафсилии тоҷикӣ барои забони адабии тоҷикӣ устод Садиддин Айнӣ баён дошт ки дар аксар вақт дар ин луғатнома як калима бо чандин маъноҳо тафсир ёфтааст ки ин хусусият дар дигар фарҳангҳо дида намешавад ва устод Айнӣ бо таълифи ин луғат исбот намудааст ки забони тоҷикӣ дорои таркиби луғавии бой вожаву унсурҳои муштарак мафҳумҳои наву тоза буда ҷанбаи таркиби луғавии забони тоҷикӣ нисбат ба забонҳои форсиву дарӣ бештар мебошад. абдухолиқ Мирниёзов дар рафти баромадаш зикр дошт ки Айнӣ дар асарҳои худ Одина, Мактаби кӯҳна, Марги судхӯр, Ятим, Ёддоштҳо, Инқилоби Бухоро ва Ҷаллодони Бухоро тамоми он мусибату бадбахтиҳои аморати Бухороро ки як вақте сайқали рӯи замин ҳисобида мешуд ва дар охири асри 19 ва ибтидои қарни асри 20 аз шукӯҳи шаомати худ фурӯ омада буд, хеле мӯшикофона инъикос менамояд. боиси тазаккур аст ки дар ҳақиқат устод Айнӣ саромади адибони худшинос ва тарғибгари рӯҳи миллӣ, зиндакунандаи адабиёту таъриху фарҳанги тамаддуни халқи тоҷик дар асри гузашта ба ҳисоб меравад. доир намудани чунин чорабиниҳо дар донишгоҳ бори дигар аз хизматҳои беҳамтои ин адиби бузург дар арҷгузории забони фасеҳи тоҷикӣ дарак дода аҳли нишаст тавассути ашъори безаволи Айнӣ бо як давраи мудҳиши таърихӣ ошно гардиданд. ҳамасола ҳафтаи сеюми рӯзи шанбеи моҳи апрел рӯзи пойтахт ҷашн гирифта мешавад. ба муносибати ин ҷашн дар донишгоҳ чорабиниҳо баргузор гардиданд. 21 апрел саҳни бинои таълимии донишгоҳ ба ифтихори рӯзи пойтахт шаҳри Душанбе фазои идона гирифт. гузориши навбатии барнома дар ин бора. 21 апрел саҳни бинои таълимии донишгоҳ ба ифтихори рӯзи пойтахт шаҳри Душанбе фазои идона гирифт. муовини ректор оид ба корҳои тарбия профессор Мубинахон Хоҷаева кулли иштирокдорони чорабиниро аз номи риёсати донишгоҳ самимона шодбош намуда таъкид намуд ки ин сана барои ҳар як сокини кишвар дар радифи дигар ҷашну санаҳои тақдирсози миллат хеле арзишманд аст. мудири бахши кор бо ҷавонони донишгоҳ Ғайратҷон Бобоҷонов аз таърихи фаромӯшнопазири ин шаҳри зебоманзар ҳарф зад. ҳамзамон бо ибтикори факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ бахшида ба ин рӯз чорабинии идона бо иштироки устодону донишҷӯён баргузор шуд. сараввал декани факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ доцент Мунирахон Акмалова чорабиниро оғоз намуда ҳамагонро бо рӯзи пойтахт муборакбод кард. ҳамзамон зикр дошт ки халқи тоҷик дар тӯли таърихи чандин ҳазорсолаи худ шаҳру пойтахтҳое бунёд кардааст ки мавриди таваҷҷӯҳи оламиён буданд. суннатҳои шаҳрдорӣ ва санъати меъмории онҳо ки хусусияти миллӣ ва умумибашарӣ доранд то замони мо боқӣ мондааст. сипас донишҷӯён Дилафрӯз Достӣ ва таҳти унвони аз таърихи пайдоиши шаҳри Душанбе, Зулфия Холматова бо номи «Из истории Душанбе», Немаҷон Комилов ва Носирхон Қодиров зери номи «Душанбе Гулбоғи ҷаҳон» бо забони англисӣ ва русӣ баромад намуданд. барномаи консерти дастаҳои ҳунарии донишгоҳ «Ошёни меҳр ва хушхиром» ба истиқболи рӯзи пойтахт хотири ҳозиринро болида гардонд. дар донишгоҳ конференсияи илмии амалии вилоятӣ таҳти унвони «Тоҷикистон кишвари биҳиштосо» бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо иштироки васеъи меҳмонону устодон ва донишҷӯён баргузор гардид. гузориши навбатии барнома дар ин хусус. ҷаласаи пленарии конференсияро ректори донишгоҳ Мумин Шарифзода ифтитоҳ намуда аз анъанаҳои миллати тоҷик ва ҳунарҳои қадимаи он сухан кард. сипас раиси комитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Сарфароз Фаттоҳзода, сардори раиси кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд Мирзо Қосим Каримов ба сухан баромада сабаби пайдо шудани соҳаи нави хоҷагии халқ, туризмро ки баъдан аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид ба расмият дароварда шуд, баррасӣ намуда дар бобати сайёҳати миллионҳо сайёҳон чӣ дар дохили кишвар, чӣ дар берун, меъёрҳои экологӣ, хароб гаштани минтақаҳои истироҳатӣ ва боиси аз байн рафтани баъзе объектҳои туристӣ, туризми экологӣ ва таърихи пайдоиши он, давраҳои ташаккулёбии фаъолияти туризм дар Тоҷикистон ва ғайра ибрози андеша намуданд.
طبق برنامه سرمعلم کافدر اقتصادی جهانی جمشید تورایف در موضوع رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان و مدیر کافدر زبان فارسی و خطای دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов اسلام رحیمов تحت عنوان عنعنه‌های مربوط به هنرهای خوراکپزی، تاریخ، حالت کنونی دورنما معروضه نمودند. در فرجام رئیس شورای عالمان جوان ولایت دوسنت شهرت سعیدов مناداری خویش را به مهمانان بیان نموده و غالبان نمایش کارهای علمی تحقیقاتی سپاسنامه ریاست دانشگاه و تحفه خاطره سپرد. امروز با تشبس شورای عالمان جوان ولایت سوخت و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی ولایت سوخت کنفرانسی علمی عملی تحت عنوان تاجیکستان کشوری بهشت‌آسا برگزار گردید. به همگان معلوم است که با تشبس اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال جاری را سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان کردند. به همین طریقه در خوابگاه دانشگاهی ما محفل تشکیل کرده است که در آنجا گلدختران ما میتوانند هنرهایی که آنها نمیتوانند آموزانند. آموزگار گلدختران ما هستند و موجوده می باشند که با آنها هنری اطلس بافی، ادرس بافی، بافندگی، دوزندگی، گلدوزی و غیره را می آموزانند. برای پسران نیز محفل ها تشکیل کرده اند که آنها می توانند کارتسازی و مانند هنرهای کارتسازی و کنده‌کاری را آموزند. با مقصد جلب داوطلبان از تاجیکستان به دانشگاه‌های روسیه نمایشگاه دانشگاه‌های فدراسیای روسیه در ولایت سوخت برگزار گردید. گزارش نوبتی برنامه در این باره. چون انعنا دانشگاه همان برای تشکیل و گذراندن این چاره‌بینی مهم با نمایندگان دانشگاه‌های روسیه همکاری نمودند. در نمایشگاه نمایندگان دانشگاه دولتی جنوبی غربی، دانشگاه دولتی گئولوژی روسیه، دانشگاه دولتی بایکال، دانشگاه فدرالی کافکاز شمالی، دانشگاه فدرالی قزان، دانشگاه دولتی اقیانوس آرام، دانشگاه دولتی کمیرова، دانشگاه دولتی سیبیر، فیلیال دانشگاه دولتی مسکو به نام لомоносов در شهر دوشنبه اشتراک نمودند. برای ختم کنندگان مکتب‌های میانه معلومات مفصل اوید به قاعده‌های داخلشوی به دانشگاه‌های روسیه، قاعده‌های تحصیل برای دانشجویان خارجی، امکانیت‌ها و اختصاص‌های موجوده پیشنهاد کرده شد. اینچنین از طرف نمایندگان دانشگاه فدرالی کافکاز شمالی المپیادا از فن‌های شیمیا و گئوگرافیا گذرانیده شد که غالبان آن هال‌های ایلاوگی برای داخلشوی به دانشگاه مذکور پیدا می‌کنند. امروز دانشگاه با 55 مؤسسه‌های علمی و تعلیمی کشورهای خارجی دور و نزدیک سازشنامه‌ها دارد. از جمله شرطنامه‌های همکاری با مؤسسه‌های علمی و تعلیمی فدراسیای روسیه، قرقیزستان، لاتویا، قزاقستان، ژاپن، ایالات متحده آمریکا، دانشگاه آسیای مرکزی، فنلاندیا، اوکراین، بلاروسیا، خیتای، هندوستان بسته شدند. گزارش نوبتی برنامه در این باره. конференсияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони об ва истифодаи он мушкилоти глобалии замони муосир бахшида ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 ки дар донишгоҳ ҳамон санаи 5 апрел баргузор гардид барои бастани созишномаҳои нав бо меҳмонони хориҷӣ имконияти мусоид фароҳам овард. дар конференсия Каплун Виктор Владимирович, ректори донишгоҳи миллии технология ва дизайни Киев, доктори илмҳои техникӣ, профессор иштирок намуд ки ӯ аввалин меҳмони донишгоҳ ҳамон аз Украина мебошад. зимни вохӯрӣ аз ҷониби Виктор Владимирович Каплун ва ректори донишгоҳ ҳамон Муъмин Шарифзода шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расид. дар доираи шартномаи нави ба имзо расида дар самти табодули донишҷӯён, такмилии ихтисоси устодон ва тайёр намудани мутахассисони ба бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир корҳои судмаҳ ба роҳ монда шуда натиҷаҳои муфид ба бор хоҳад овард. در تالار قصر سعودیان شهر خوجند با مقصد حفظ ارزش‌های ملی و دولتی، پیشگیری جنایت و جنایتکاری، عمل‌های نامطلوب در جامعه و اجرای رسالت شهروندی و خوری سردار ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت، گنرال مایور میلیتسیا نظرزاده قدرت‌الله بابا با هیئت استادان و دانشجویان برگزار گردید. گزارش نوبتی برنامه در این باره. سراول رектори донишгоҳ профессор Муъмин Шарифзода меҳмонони чорабиниро хайрамақдам намуда изҳори миннатдории аҳли нишастро ба роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва ҳайати шахсии он расонид. Сипас Қудратулло Назарзода баромад намуда таъкид дошт ки хушбахтона ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити имрӯзаи тағйирёбандаи авзои ҷаҳонӣ бо пешниҳоди ташаббусҳои созанда аз қабили 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор
солҳои 2018-2028 ва амсоли инҳо дар арсаи байналмилалӣ қадами устувор мегузорад. Мавсуф ҳамзамон таъкид намуд, ки давоми соли таҳсилии 2017-2018 бо донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии вилоят 55 маротиба вохӯриву суҳбатҳо ба роҳ монда шуда, дар байни онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. аз аҳли нишаст, махсусан донишҷӯён ва ҷавонон даъват ба амал овард, ки дар ҳифзи арзишҳои милливу давлатӣ ошкор намудани ҷинояту ҷинояткорӣ ва пешгирии амалҳои номатлуб дар ҷомеа бетараф набошанд ва рисолати шаҳрвандии худро иҷро намоянд. дар фарҷоми чорабинӣ, декани факултети баҳисобгирӣ ва андоз Саид Мурод Маҳмадов ва донишҷӯи курси дуюми ихтисоси ҳуқуқшиносӣ Мирзо Мирзобаев аз номи кулли устодони донишҷӯёну донишгоҳ барои доир намудани вохӯрии судманд ба меҳмонон изҳори миннатдорӣ намуданд. маркази таълимии маърифати донишгоҳ бо мақсади такмили ихтисоси омӯзгорони донишгоҳ ва ташкили курсҳои кӯтоҳмуддату дарозмуддати омӯзиши шартномавии забонҳои русӣ, англисӣ, арабӣ, хитоӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон ва ҳам шаҳрвандони хориҷие, ки дар Тоҷикистон қарор доранд, таъсис дода шудааст. роҷеъ ба ин масъала дар донишгоҳ ба шунавандагони курсҳои забономӯзӣ шаҳодатномаҳо супорида шуд. гузориши навбатии барнома дар ин бора. дар чорабинӣ ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода аз фаъолияти маркази таълимии маърифат ва ҳадафҳои курсҳои кӯтоҳмуддати забономӯзӣ сухан карда таъкид дошт, ки имрӯз донишҷӯёни донишгоҳ ба хотири саҳмгузорӣ дар пешрафти ояндаи ватани маҳбубамон бо азму иродаи қавӣ дар пайи таҳсил, интихоби касб, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ва техникаву технологияҳои муосир саъю талош меварзанд. дар рафти чорабинӣ аз ҷониби ректори донишгоҳ ба 18 нафар хатмкардагони курси кӯтоҳмуддати омӯзишӣ забони англисӣ, арабӣ ва хитоӣ шаҳодатномаи намунавии давлатӣ супорида шуд. сипас директори маркази таълимии маърифат доцент Раҳматхоҷа Аҳмедов ва донишҷӯён бо забонҳои омӯхтаашон англисӣ, хитоӣ ва арабӣ миннатдории хешро ҷиҳати дастгирии ҳамаҷонибаи раёсати донишгоҳ баҳри забономӯзӣ баён намуданд. дар маркази таълимии маърифат таи 2 соли охир зиёда аз 200 нафар шунавандагон курсҳои кӯтоҳмуддати забономӯзиро хатм намуданд ва марказ тасмим гирифтааст, ки сафи шунавандагони курсҳои кӯтоҳмуддати забономӯзиро боз ҳам афзун намояд. раёсати донишгоҳ ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супориишҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тайёр намудани мутахассисон бо назардошти талаботи бозори меҳнат бо ташкилоту муассисаҳо ҳамкории судманду воқеиро ба роҳ монд. дар робита ба ин раёсати донишгоҳ дар ҳамкорӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд санаи 26 апрели соли равон ярмаркаи ҷойҳои холии кориро бо ташкилоту муассисаҳо доир намуд. дар чорабинӣ муовини сардори раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд Абурайҳон Абуразуқов ва мудири шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Хуҷанд Гулчера Калонова иштирок доштанд. сараввал ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода иштирокчиёни ин чорабиниро хайрамақдам намуда аз ҳадафҳои ин чорабинӣ сухан кард. сипас муовини сардори раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд Абурайҳон Абуразуқов ҷиҳати дастгирӣ барои ташкили ярмарка арзи миннатдории хешро ба раёсати донишгоҳ расонда доир ба ҳамкории мунтазам ва ҷойҳои кории холии пешниҳодшуда ҳарф зад. аз ҷониби шӯъбаҳои агентии шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Гулистон, Бӯстон, Истаравшан, Конибодом, Бобоҷон Ғафуров, Спитамен, Ҷаббор Расулов, марказҳои таълимии шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва ташкилоту муассисаҳои ҳамкор дар маҷмӯъ 42 ташкилоту муассисаҳо 1000 ҷойи кории холӣ пешниҳод гардид. маоши ҷойҳои кории холии пешниҳод гардида аз 400 сомонӣ то 1500 сомониро ташкил медод. таври асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромаду суханрониҳошон борҳо таъкид доштанд, бояд донишҳои касбӣ, тахассусии донишҷӯёни мо ба корфармояндагони дохили кишвар ва берун аз он зина ба зина муаррифӣ карда шаванд, то ки онҳо дар оянда дар бозори озоди меҳнат имкон пайдо намоянд, ки мавқеи сазоворро ишғол карда бошанд.
ҳамзамон барои ишғоли вазифаҳои мудирони кафедраҳо, сармуаллимон ва ассистентони раёсати донишгоҳ зиёда аз 90 ҷойи холии кориро пешниҳод намуд. дар ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ беш аз 400 нафар хатмкардагон ва хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ иштирок доштанд, ки аз онҳо 73 нафар ба корхонаҳо роҳхат гирифтанд. ҳамчунин ба 250 нафар муроҷиаткунандагон 114 ҷойи холии корӣ аз тарафи ташкилоту муассисаҳои ҳамкор пешниҳод гардид. имрӯза чорабинӣ бо ташаббуси раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд ва бо ҳамкории донишгоҳи мазкур имрӯз мо тасмим гирифтем ярмарки ҷойҳои холии корӣ барои донишҷӯён гузаронем. дар ин кори ярмарка имрӯз аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва монанди шаҳри Хуҷанд, Бӯстон, Спитамин ва Гулистон ҷабу расулов иштирок карда истоданд, ки бисёр ҷойҳои кори холӣ аз тарафи онҳо пешниҳод карда шуда истодааст. аз тарафи шаҳри Хуҷанд аз шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Хуҷанд зиёда аз 74 корхонаҳои ташкилоту муассисаҳо, зиёда аз 400 ҷойҳои кори холӣ дар ин кори ярмарка пешниҳод намуда истоданд. ҳадафи баргузории ин чорабинии мазкур аз он аст, ки барои донишҷӯён ҳарчи бошад ҳам ҷойҳои кори холӣ пешниҳод намоем, то ки онҳо бо ҷойи корӣ таъмин гашта бошанд. баргузории чунин ярмаркаҳо бо мақсади рушди касбияти донишҷӯён ва хаткунандагон, омода намудани онҳо ба фаъолияти меҳнатӣ аз рӯи ихтисос, муаррифии рақобатпазирии донишҳои касбӣ, тахассусӣ ба корфармояндагони дохили кишвар, ташкилии захираҳои кадрӣ, таъмини хаткунандагон бо ҷойи корӣ мусоидат менамояд. با مقصد تأمین اجرای قرار رئیس ولایت سوغد رجب‌بای احمدزاده درباره گذراندن هفته اشتراک دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی ولایت در اداره‌کنی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد و فرمایش رکتور دانشگاه دایر به این مسئله در دانشگاه هفته اشتراک دانشجویان در خود اداره‌کنی ساختارهای فاکولتت و ریاست دانشگاه برگزار گردید. گزارش نوبتی برنامه موضوع را ادامه می‌دهد. دوره اول هفته خود اداره‌کنی از سنه 16 تا 21 اپریل سال روان در سطح فاکولتت‌ها با دایر نمودن چاره‌بینی‌های گوناگون در موضوع‌های مقام سیاحی و هنرهای مردمی در حیات مردم، تاریخ پیدایش حزب خلق دموکراتی و فعالیت حزب‌های سیاسی در جمهوری تاجیکستان، زن تاجیک پایداری عائله است، درس کشاد نمونوی در موضوع سهمی استاد لایق شیرالی در بلندباری حسی وطن دوستی، آزمون‌های دیکتانتی بهترین از فن زبان روسی، بهترین هنرمند جوان، سخنور، المپیاد از فن نظری اقتصادی، محفل‌های مالیاتی جوان و بانکداری جوان در سطح بلند جنبست کردید. با نظر داشتن مهارت و ملکه بلند کاربری و عهده‌برایی بیشتر دانشجویان به دور دوم که در سطح ریاست دانشگاه از سنه 23 تا 28 اپریل سال 2018 برگزار شد رخصت گرفتند. در این دور دانشجویان با گذراندن چاره‌بینی‌های مختلف به مانند عکس فهماندهی برای دانشجویان دانشگاه بابت نقطه اساسی اقتصادی پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برگزار نمودن محفل پخت‌وپز شیرینی‌ها میز مدور تحت ما محافظان امروز و فردای تاجیکستان در مجموع با دایر نمودن زیاده از 25 چاره‌بینی مهارت و ملکه رهبری و اداره‌کنی خویش را نشان دادند. از روی نتیجه جنبسته هفته خود اداره‌کنی درجه دانشی تخصصی، سیاسی و حقوقی، دانستن زبان‌های خارجی، ملکه کار با برنامه‌های کامپیوتری، سطح فعالیت علمی و تحقیقاتی دانشجویان 35 نفر غالبان دور دانشگاهی از جانب ریاست دانشگاه با هفته اشتراک دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی ولایت در اداره‌کنی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد پیشنهاد کرده شدند. برگزاری هفته اشتراک دانشجویان در اداره‌کنی دانشگاه با مقصد بلند برداشتن سطح مهارت و ملکه کاربری دانشجویان در سمت اجرای وظیفه‌های پرمسئولیت، تربیت کادرهای بالیاقت راهبری کننده، جلب بیشتر جوانان و نظام اداره‌کنی دولتی راه‌اندازی گردید. جوانان سعادتمند کشور از این توجه و غمخوری سرور دولت نسبت ساحه ورزش، فراهم‌آوری شرایط مساعد و دستگیری همیشگی ورزشگران روح و الهام تازه گرفته، غیرت و قوت و عزم و اراده خویش را به سمت ضروری حیاتی روانه می‌سازند. امیرجان جورایف یکی از چنین جوانان است که در برابر تحصیل در کورس سیوم اختصاص حقوق شناسی دانشگاه ورزش را گروی سلامتی و وسیله پرورش نسل سالم و نیرومند دانسته پیوسته مشغول آن است.
амирҷон иштирокчии фаъоли чорабиниҳои байналмилалӣ дар ҷумҳуриҳои ӯзбекистон, қирғизистон, қазоқистон, русия, чемпионати тоҷикистон, мусобиқаҳои кушоди вилоятиву шаҳрӣ аз рӯи намуди варзиши гӯштини юнони римӣ мебошад. натиҷаи иштироки фаъолонаи ӯ аз рӯи ин намуди варзиш дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ, ҷумҳурӣ, вилоятиву шаҳрӣ боиси қадрдониаш бо чандин дипломи дараҷаҳои 1 ва 2, 17 медали тилло, 12 медали нуқра ва 7 медали биринҷӣ гардид. боиси хушнудист ки соли ҷорӣ ба Амирҷон Ҷураев гирифтани мақоми устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини юнону румӣ мушарраф гардид. изҳори миннатдории худро ба роҳбари давлатамон, пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон, роҳбарияти кумитаи ҷавонон, ректори донишгоҳамон Шарифзода Мӯмин Машокир мерасонам. бояд ҳар як ҷавон бо варзиш машғул шавад. варзиш ин гарави саломатӣ мебошад. гӯштини юнони румӣ дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ дар давлатҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Эрон, Ҳиндустон, дар он ҷо дар он мусобиқаҳо дар он давлатҳо дар мусобиқаҳо иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии набзи донишгоҳ дар моҳи апрел ки ин лаҳза манзури шумо гардид. мо таҳиягарони барнома ба шумо сарбаландии хонаи обод ва муваффақиятҳои навбанавро орзумандем. хайр бинандагони азиз, то барномаҳои оянда.